дар рӯзи чорум сафари корияшон ба шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар майдони Исмоили Сомонии шаҳри Хуҷанд дар фестивали таомҳои миллии Наврӯзӣ иштирок намуданд. Дар соҳили дарёи Сир дар мавзеи тамошобобу хушбоду ҳаво беҳтарин ошпазони ҳамаи 18 шаҳру ноҳияи вилоят ҷамъ омада бештар аз 50 намуд таомҳои миллии Наврӯзиро ба намоиш гузоштанд. Ба фестивали таомҳои миллии Наврӯзӣ ҳамчунин ҳунармандону ошпазон аз ташкилоту идораҳои соҳаи савдо ва хӯроки умумии шаҳру ноҳияҳо ҷалб шуда дар маҷмӯъ тавонистанд як унсури асосии иди аҷдодӣ оростани дастархони Наврӯзиро дар сатҳи олӣ намоиш диҳанд. Ҳамин тариқ дар фестивали таомҳои миллии Наврӯзӣ 50 намуди хӯроки миллӣ аз ҷумла навъҳои гуногуни шавла, оши бурида, мастова, кашк, ҳалвои тар, омоч, таоми кадугӣ, угрои мошдор, мошпиёба, ширбиринҷ, боқала, оши бодуғ, угропалав, оши кӯча ва амсоли ин омода ва пешниҳоди мардум карда шуд. Дар се деги калони яктонагӣ бошад ҳунармандони вилоят суманак, оши палав ва ҷаварӣ пухтанд ки хеле лазиз буд. барои меҳмонон ва иштирокчиёни фестивал дар гӯшаҳои гуногуни майдон 24 хайма ва даҳо кат бо дастархони наврӯзӣ ороста шуда дар назди ҳар хайма гурӯҳҳои фолклории шаҳру ноҳияҳо меҳмононро бо фарорасии наврӯзи байналмилалӣ таҳнияту шодбош мегуфтанд. пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар назди ҳар хайма бо мардум ва ошпазон суҳбатҳои идона ороста ба таври дастаҷамъӣ ташкил кардани чунин базмҳои хурсандиро аз унсурҳои асосии Наврӯз маънӣ дод карданд. Ба андешаи роҳбари давлат Наврӯз пеш аз он ки як ҷашн ё маросим бошад, рамзи меҳру муҳаббати инсонист, василаи дур кардани кинаю адоват ва одамбадбинӣ мебошад. ҳамин инсонгароии Наврӯз аст ки дар дарозои таърих новобаста ба фишору маҳдудиятҳо ин ҷашни аҷдодӣ то замони мо расидааст. мо бояд талош намоем ки ҳамаи унсурҳои ин ҷашни зебои миллиро такмил дода дар шакли комил ба наслҳои оянда мерос гузорем, таъкид карданд пешвои миллат. ما مادرها فقط نشدن در حق جون شما دعای کنید که مردم سردار سی ماها باشه جدی ماها پر و این در نکام مرد در حق جون تو فقط دعای کنید سواد بده سلمان بری مادرها یاد دیگه خداوند سلامت باشه سلامت مجان سفر میکنه رای چقدر بشایش کاری خدا بچه خونی خدا تقدیرم میکرد میرفتم تقدیرم میکرد دو بار من به شما بافردم زیارتی من قبول در امر پروردگار حج من رفتگی قبول
ташкил намудани чунин фестивалҳо дар тоҷикистон дар рӯзҳои таҷлил аз ҷашни байналмилалии наврӯз ба ҳукми анъана даромадааст. тавре ҳунармандони вилоят мегӯянд, солҳои қабл чунин чорабиниҳо танҳо дар сатҳи маҳаллаву кӯчаҳо гузаронида мешуд. дар замони соҳиби истиқлолӣ талошҳои роҳбари давлати тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҷиҳати эҳё ва рушд додани расму оин ва ҳунарҳои миллӣ доираи чунин анъанаҳоро дар вилояти Суғд низ фарохтар намуд ва инак чанд сол мешавад ки он дар сатҳи шаҳру ноҳияҳо ва вилоят ташкил карда мешавад. имрӯзҳо аз ташрифи президенти муҳтарами мамлакат асосгузори сулҳу ваҳдат ва пешвои муаззами миллат Эмомалӣ Раҳмон вилояти Суғд гулгул шукуфта истодааст. хусусан мо занону модарон имрӯз аз ҳамаи ин зебоиҳо, ободиву бунёдкориҳо, аз ҳамаи ин шукӯҳу шаҳомат хеле шоду масрур ҳастем ва ба хубӣ дарк мекунем ки ин ҳама меваҳои шакарини истиқлолияти давлатӣ, сулҳу ваҳдати миллӣ ва бешубҳа сиёсати пешгирифтаи президенти муҳтарами мамлакатамон мебошад. бо дастгирию пуштибониҳои сарвари муаззами миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар тамоми тоҷикистони азизи мо наврӯз бо як шукӯҳи шаҳомати хоса таҷлил карда шуда истодааст ва ин мо шоҳиди он ҳастем ки имрӯз дар маркази шаҳри Хуҷанд фестивали таомҳои миллӣ аз тамоми шаҳру ноҳияҳои вилоят иштирок доранд. дар ин ҷо мардум бо як чеҳраи шод, бо як чеҳраи идона ин фестивалро таҷлил кардаанд. ма аз ташаббуси асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон буд ки наврӯз мақоми байналмилалӣ гирифт ва имрӯз ин ҷашни аҷдодии тоҷиконро сартосари ҷаҳон ҷашн мегиранд ва имрӯз боиси ифтихор аст ки мардуми сарбаланди шаҳри Исфара дар фестивали таомҳои миллӣ иштирок карда истоданд. имрӯз дар ин фестивал 4 навъи хӯроки миллӣ аз қабили суманак, оши бурида, оши палов бо кавоби токӣ ва хӯроки далда ва инчунин маҳсули меҳнати чӯбтарошон, кундалкорон, кулолгарон ва занҳои ҳунарманди Исфара ба маърази тамошо гузошта истодааст. ман бо боварии комил гуфта метавонам ки баргузории чунин фестивалҳо на танҳо анъанаҳои миллиро дубора эҳё мекунад, балки занону духтарони ҷавонро барои аз байн набурдани хӯрокҳои миллӣ масъулияташонро зиёд мекунад ва ҳамчун занҳои кадбону, занҳои ҳунарманд метавонанд на танҳо ҳунарҳои мардумӣ, балки хӯрокҳои миллиро ба ҷаҳониён муаррифӣ карда бошанд. аз таърих мо огаҳӣ дорем, дар гузашта наврӯз ҷашне буд ки дар маҳалҳо мардум таҷлил менамуданд ва хушбахтона бо ташаббуси асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва сиёсати хиратмандонаи ва оқилонаи ин сарвари тоҷикон имрӯз наврӯзи мардуми кӯҳанбунёди тоҷик наврӯзи ҷаҳонӣ гашт ва имрӯзҳо хушбахтона дар тамоми мамлакатҳои ҷаҳон наврӯзро ҳамчун ҷашни байналмилал таҷрир намуда истоданд ки ин ифтихори мардуми сарбаланди тоҷик мебошад. дар қатори дигар шаҳру ноҳияҳои вилоят шаҳри Гулистон ҳам дар фестивали озмуни хӯрокҳои миллии тоҷикона дар вилоят иштирок карда истоданд. маҳсулидастони кадбонаҳои шаҳри Гулистон ба намоиш гузошта шудааст. ба ғайр аз ин ҳунарҳои миллие ки аз тарафи бонувони чирадасти шаҳри Гулистон омода карда шудааст, он ҳам пешниҳод карда шудааст ва мо умед дорем ки наврӯзи тоҷикон дар тамоми ҷаҳон амихел овозадор мемонад. дар намоиш имрӯза қариб 30 намуди нонҳои хоси маҳаллӣ ва қариб 25 намуди ширинои шарқиро пешниҳод намудем. қайд кардан ба морид аст ки ба муносибати 30-солагии истиқлолияти давлати ҷумҳурии тоҷикистон дар қатори дигар ташкилоти хоҷигаҳо кооператсияи матбуоти ҷумҳурӣ низ ба корҳои созандагӣ ободонагӣ тақвият бахшида аз ҳисоби маблағҳои мутамаркази раёсати иттифоқи тоҷики матбуот як қатор иҷроҳои дашнӣ сохта ба истифода дода мешаванд. мо кӯшиш ба харҷ медиҳем ки боз ҳам сатҳи хизматрасон ба ҳоли
вилоят беҳтар намуда дар ғанӣ гардондани бозори истеъмолӣ, танзими нарху намои молу маҳсулот дар бозори истеъмолӣ ва иҷрои дастуру супоришҳои пешвои муаззами миллат, супоришҳо вазифагузорҳои мақомоти иҷроии ҳокимияти вилояти суғд барои оситҳо тоҷи матбуот тасмим гирифтем ки фақат хизматрасонӣ беҳтар намоем бо сифати баланд ба мардум хизмат расонем. мо ҳамагон медонем ки қаблан наврӯзи иди наврӯз, ҷашни наврӯз фақат танҳо дар маҳалҳо ҷашн гирифта мешуд ва хушбахтона бо ташаббус ва пешниҳоди асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон наврӯз байналмилал гаштааст, наврӯз сатҳи ҷаҳонӣ гаштааст. Ин албатта боиси ифтихор ва сарфарозии мо тоҷикон мебошад. дар маҷмӯъ дар фестивали таомҳои миллии наврӯзӣ бештар аз 10 000 нафар иштирок намуда дар якҷоягӣ бо пешвои миллат наврӯзро ҷашн гирифтанд. аз таомҳои ба фестивал пешниҳод шуда ҳамчунин барои 3 000 нафар дастархони идона ороста шуд. тибқи одати қадима гӯшаи дигари базмгоҳи наврӯзӣ барои кӯдакону наврасон пешбинӣ шуда буд. дар ин ҷо бозиҳои миллии наврӯзӣ аз қабили арғунчакбозӣ, лелакпаронӣ ва ланкабозӣ, дорбозӣ, гӯштин ва дигар мусобиқаҳои миллӣ ташкил карда шуд ки дар он садҳо нафар кӯдакону наврасон бо шӯру шавқи зиёди идона иштирок карданд. дар доираи баргузории фестивали мазкур ҳамчунин миёни иштирокчиён дар чанд номинатсия аз ҷумла беҳтарин таоми миллии наврӯзӣ, хаймаи беҳтарин, ороиши дастархони беҳтарини наврӯзӣ,дастони моҳир, самбусабанди беҳтарин, самбусахӯри беҳтарин, угробури беҳтарин, намоиши фолклори беҳтарин ва амсоли ин озмун доир гардид. ғолибони 3 ҷойи аввали ҳар номинатсия бо тӯҳфа ва ифтихорномаҳо сарфароз гардонида шуданд.